ҳолаш хеле бад буд. ба дӯсташ занг мезанад ва мехоҳад ба наздаш шаваду бо ӯ дарди дил кунад. аммо вақте меравад, дӯсташ ӯро хуб пешвоз намегираду ба кори худаш машғул мешавад. бо як занги телефон дӯсташ хайру хуш карда меравад. ҷавон бо ғаму дард ва ҳарфҳои дар дилаш буда танҳо мемонад. одаме ки ба ту мегӯяд ҳолам хуб нест, ҳеҷ вақт туро ба ҳоли худаш нагузору танҳояш намон, чунки одам ба ҳар кас намегӯяд ки ҳолам хуб нест.